موین چرا با چشمانش سیر کرخت؟ فرزند چندم خانواده هستی؟ هفتمی. راست است که پدر و مادرش در صدمه جان باختند. خیلی سوال برانگیزه. این انگشتر شما به شکل نعل است. این از کجا اومده؟ دلیلش چیه؟ همیشه این به انگشت شما؟ راست است که او ندانسته با خواهر خودش اویله‌دار شده است. این آوازه ها سالهاست در اینترنت دور میزند. به برگ و بارت نداد شوق زندگی. ассалому алайкум дӯстони азиз. ширкати атоми корейская косметика ҳама занону духтарони тоҷикро ба кор даъват мекунад. кор дар ин ширкат беҳад осон буда дар 6 моҳ як бор харид кардан лозим ва балҳои шумо намесӯзад. муддате ки шумо кор накунед балҳотон ҳам хел меистад. бо вақте ки кора оғоз кардед амун рақамҳо боло рафтан мегиранд. аз ваня дар ин ширкат намеғалтед ҳеҷ гоҳ, чунки ширкат ҳама тарафа ин корро барои бонуи хонашин фароҳам карда ва ҳамин ҳама ҷиҳатоша ба назар гирифтагия ки мумкин муддатешава кор карда натоне, мумкин муддатешава харид карда натоне, барои ҳамин беҳад кора осон кардагия. ширкат аллакай дар тамоми ҷаҳон бигем фаъолияти худша сар кардагия ва танҳо дар тоҷикистон ба наздикӣ кушода мешавад. вале занҳои тоҷик аллакай регистратсия шуда маошҳои калон калон гирифта истодаанд. шумо ҳам метавонед ҳамроҳи мо кор кунед. рақамҳои мо дар рӯи экран оиди кор дар ширкати атоми бинависем. мо ҳамаша хушу шумода мефаҳмонем. инчунин махсус ба занҳое ки дар аврупо дар дигар давлатҳои хориҷа ҳастанд, шумо гуфтанем ки ин ширкат қатъи германия, полша, австрия, ҳама венгрия, любой давлати аврупо саркор дорад, доставкаш дар ҳамаи европа ҳастад. шумо низ метавонед ҳамроҳи мо кор кунед. рақамҳои рӯи экранда бинависед, мо ҳамаша хушу шумода мефаҳмонем. موین چرا با چشمانش سیر کرخت؟ راست است که او ندانسته با خواهر خودش اویله‌دار شده است. راست است که پدر و مادرش در صدمه جان باختند. راست است که خواهرش بعد توی دست به خودکشی زده است. این آوازه ها سالهاست در اینترنت دور میزند. اطراف نام موین هر گونه حرف میزنند. گویا او با خواهر خودش ازدواج کرده سخت خطا کرده است. ما این رو برای دقیق نمودن از چند سامانه معلومات جستجو نمودیم. معین کردیم انیقترش بسیار چیزها رو از حیات شخصی این مرد خوش صدا پیدا کردیم که چنین است. насруллоҳ муин овозхони 69 солаи эронӣ ки феълан дар шаҳри лос-анҷелеси амрико кору зиндагӣ дорад, аз шаҳрҳое ки корбарон дар шабакаҳои иҷтимоӣ гузаштанд дида мешавад ки тоҷикистониён низ нисбати ҳунари муин бетараф нестанд ва сурудҳои ӯро пайваста гӯш мекунанд. яъне ҳаводорони зиёд дорад. ӯ низ нафари ба дарғашуда маҳсуб меёбад, зеро муддати зиёд аст ки аз эрон ба амрико кӯч баста онҷо муқимӣ мондааст. муин овозхони саршиноси ҷаҳон буда сурудҳои ӯро тақрибан дар 40 давлати дунё гӯш мекунанд. зодаи шаҳри исфаҳони ҷумҳурии исломии эрон сабт шудааст. онҳо дар оила 13 нафар, 4 бародару 7 духтар мебошанд. дар хурдсолӣ сураҳои қуръонро аз худ мекарду шеърҳои шоирони форсизабонро аз бар менамуд. аз он ки давлати онҳо исломӣ буд, наметавонист ошкоро суруд хонад ва баъд аз оне ки шӯҳрати овозхонии ӯ паҳн шудан гирифт, маҷбур эронро тарк кард, зеро дигар роҳ надошт. аз он вақт инҷониб ӯ дар лос-анҷелеси иёлоти муттаҳидаи амрико ба сар мебарад. оиладор аст. аниқтараш 2 бор хонадор шудааст. ҳамсари аввалаш исфаҳонӣ буд. ҳамсари дуюмаш эрониёни амрикоӣ мебошад. сабаби ҷудошавӣ аз оилаи аввалаш дар мушкилии фарҳангӣ буд. бо ҳамсари дуюмаш 25 сол аст ки зиндагӣ дорад ва як фарзанд аз ӯ низ дорад. бо ҳамсари дуюмаш 25 сол аст ки зиндагӣ дорад ва як фарзанд аз ӯ низ дорад. ӯ духтар аст. дар маҷмӯъ 2 духтар ки яке аз ҳамсари аввалаш аст, дуюме аз оилаи дуюмаш. овозае дар дегдом ба воя расиданаш асос надорад. ҳатто ба чашмонаш уксус пошиданаш низ воқеият надоштааст. ӯ бо хоҳараш оиладор шуданаш низ як овозаи беш нест. сабаби боина гаштанашро худаш иқрор шудааст ки дар кӯдакӣ нуқси чашм дошт ва баъди ҷарроҳӣ духтурон тавсия доданд ки айнак карда гардад. аз он ки мегӯянд ба чашмонаш сирко пошида қасди худкушӣ карда буд, асосе надоштааст. ба канали меҳробро ҳеҷ вақт аз ёд набароред лайк гузоштану подписатсия кардану то охири навор тамошо карданро. мо ҳамеша бо шумоем ва шуморо дӯст медорем.
кани нахну бетоқат шидам. рости рустамҷон ин 2 рӯзе ки ман набудам, ман ҳамин 2 рӯз пеш як видеоро дар канали Меҳробро ки тамошо кардагӣ будам, ҳамунҷода як граница ба номи Бахара реклама кардагӣ будам. Ҳамун рақамро гирифтам, занг задам. Як моҳ буд ки медонистӣ дар хона будем, документ надоштем, метарсидем ки бибурӯем. Не ки рафтам дар ҳақиқатан айноми канали Меҳробро гап задам, 500 рубл скидка. Беҳтарин. Ман саҳар равам мешавад? ҳатман ҳар рӯза сафар дорад. бародарое ки моро айни ҳол тамошо дорем, кадоме ки шумо мехоҳем ки граница бигзарем, акай Бахара бидурен ай канали Меҳробро муроҷиат кунен, 500 рубли ба ҳар яки шумо скидка мекунам. Бачаҳо рафтем.